тавре раёсати вазорати корҳои дохилии шаҳри Душанбе хабар медиҳад, дар доираи баргузории озмуни беҳтарин навор ва расми кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ яке аз иштирокчиён бо ирсоли навори муноқишаи лафзии ронандаи яке аз хатсайрҳои мусофиркашонии ҷамъиятӣ дар раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дархост намуд, ки нисбати қонуншиканӣ дар навор инъикос гардида чораи қонунӣ андешида шавад. дар доираи таҳқиқу санҷиши навори мазкур муайян карда шуд, ки нафари дар навор инъикос гардида шаҳрванд Турсунбоев Шавкат Машрафҷонович санаи таваллудаш 10 ноябри соли 1980 зодаи вилояти Хатлон шаҳри Бохтар муваққатан истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе буда ҳамчун ронандаи хатсайри мусофиркашонӣ дар пойтахт фаъолият менамояд. тавре муайян гардид номурда ҳангоми машғули мусофиркашонӣ бо яке аз ронандагони дигари хатсайри 28 муноқиша намуда ӯро мавриди дашному ҳақорат ва озори лафзӣ қарор дода шаъну шарафи номурдаро дар ҷамъият пас задааст. зимнан Турсунбоев Шавкат бо худиқрорӣ аз кирдори зидди ҳуқуқӣ содир намудааш изҳори пушаймонӣ намуд.